Бо ахбори муҳими имрӯз 24 январ ман Шаълои Гулхоҷа шуморо ҳамроҳӣ мекунам. Рӯз ба хайр. Дар ибтидо сархати матолиби барнома. Дар Тоҷикистон дар 12 моҳи гузашта 340 кило маводи мухаддирро мусодира ва нобуд намудаву як гурӯҳи бузурги қочоқбарони иборат аз сокинони ноҳияи Ёвонро боздошт карданд. Фиреби муҳоҷирон аз сӯи ҳамватанон ва ё чаро дар Русия муҳоҷирони тоҷик ҳамдигарро фиреб мекунанд. Ҷангу ҷанҷол шудем, дар дастмон 5000 4000 бовардан додам, пешмон кардам. Ё ба зорӣ, ё ба зӯрӣ. Тибқи қонунгузории Тоҷикистон фарзанд дигар маҷбур аст, ки волидони барҷомондаи худро нигоҳубин кунад. Онҳо аз ягон чизе танқисӣ намекашанд, танҳо ба онҳо дидори наздикони худ мерасаду бас. Оҷонсии мубориза бо маводи мухаддир дар Тоҷикистон мегӯяд, ки дар давоми соли гузашта аз фаъолияти чанд гурӯҳи фаромирили қочоқчиён ҷилавгирӣ кардааст. Дар ин бора масъулони оҷонсӣ дар нишасти матбуотии рӯзи 24 январ хабар доданд. Аз ҷумла аъзои гурӯҳе дастгир шудааст, ки анвои мухталифи маводи мухаддирро аз Афғонистон ба Тоҷикистон оварда, сипас ба минтақаҳои мухталифи Русия интиқол медоданд. Шодмони Ятим бо тафсилоти бештар. Беш аз 340 кило афюну ҳероинро, ки мақомот мусодира кардаанд, дар танури тафсон месӯзонанд. Соҳибони ин халтаҳои ҳероин пайдо нашудаанд. Кормандони оҷонсии мубориза бо маводи мухаддир қисме аз ин ҳероинро то анҷоми тафтишот нигаҳ медоранд. Мегӯянд, аксари ин маводро аз гурӯҳҳои ҷиноӣ гирифтаанд. Давоми як сол мақомоти тоҷик 7 гурӯҳи муташаккили фаромиллиро ошкор ва аъзоёни онҳоро боздошт карданд, ки ба муомилоти маводи мухаддир машғул буданд. Гурӯҳи Мусалмон Холов, як сокини ноҳияи Ёвон, аз бузургтарин чунин гурӯҳҳо будааст, ки соли гузашта мақомоти тоҷику Русия дастгир кардаанд. Аз ин гурӯҳи 9 нафара 4 нафарро дар Тоҷикистон, бақияро дар Русия дастгир кардаанд. 3 нафар шаҳрванди Русия, 6 нафар аз Тоҷикистон будаанд ва маводи мухаддирро аз Афғонистон то ба Русия мерасондаанд. Ногуфта намонад, ки худи дар ноҳияи Ёвон, я ноҳияи Хурдакак, дар тӯли 1,5 сол зиёда аз 163 нафар шаҳрвандони худи ноҳияи Ёвон сам ба ташаббуси ҳамин гурӯҳи ҷинояткор дар Федератсияи Россия ба даст афтоданд. Мақомот мегӯянд, сол аз сол мубориза бо муомилоти ғайриқонунии маводи нашъадорро пурзӯр мекунанд, вале бо вуҷуди ин даст задани мардум ба ин ҷиноят зиёд шудааст. Имсол 4,5 тонна маводи мухаддир мусодира карданд, ки дар муқоиса ба соли гузашта 1 тонна зиёд аст. Дар ин давра 115 парвандаи ҷиноятӣ нисбати 176, дар ҳамин давраи соли 2016 бошад 112 парванда нисбати 161 нафар бо фикри айбдоркунӣ ба судҳо фиристода шуданд. Мақомот эътироф мекунад, ки сол аз сол гурӯҳҳои муташаккили ҷиноӣ афзоиш меёбад. Аз ҷумла имсол 7 гурӯҳи ҷиноии фаромиллӣ боздошт шудааст, ки ба гуфтаи коршиносон нишондоди зиёд аст. Шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озоди, Душанбе. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон имрӯз аз шаҳрвандон хост барои муддате бо мошину автобус аз тариқи Қазоқистон сафар накунанд, зеро хатари сармоз заданашон вуҷуд дорад. Ин ҳушдор дар ҳолест, ки 2 рӯзи пеш мақомоти Қазоқистон гуфтанд, 57 муҳоҷири тоҷикро аз марг наҷот доданд. Рӯзи 21 январ автобуси муҳоҷирон аз вилояти Суғд дар ноҳияи Буландин дар 50 дараҷаи сардӣ аз кор мондааст. Мақомот гуфтанд, агар маъмурони наҷоти қазоқ аз сари вақт намеомаданд, мумкин буд ҳамашон дар сармои қаҳратон ҳалок шаванд. Маъмулан аз автобуси қатораҳо муҳоҷирон истифода мекунанд, ки барои харидани чиптаи ҳавопаймо дасти кӯтаҳ доранд, вале ҷони худро дар хатар гузоштан ба маънои он нест, ки ин муҳоҷирон дар Русия кори хуб меёбанд ва зиндагиашон беҳтар мешавад. Солона ҳазорҳо тани онҳо бо айби миёнравҳо бо кисаи холӣ ба ватан бармегарданд. Абдураҳмон Розиқов 8 моҳи пеш бо пули қарз барои кор ба Русия рафту аз он ҷо бо дасти холӣ ба хона баргашт. Вай мегӯяд, бар ивази заҳматҳои сангини чандмоҳа натавонистааст аз корфармо ҳақмуздашро бигирад. Розиқов мегӯяд, ӯро бо 3 ҳамроҳаш як муҳоҷири ҳамдиҳаашон бо ваъдаи дарёфти кори хуб ба Русия бурда буд. Назаров Дилшод Ҳамроқулович, мо як 4 нафара гирифта буд. Мо одамои як ҳамдиҳа гуфта мо рафтем. Мо гуфтем, ки боварӣ кардем, рафтем. Ина қасам лодия инҷа хӯрдан, ки ҷои кор аст, ҳамаи чи шароит муҳайё. Рафтем, ягон шароит надорам. Ҷангу ҷанҷол шудем, дастмон 5000, 4000 баровардам, додам, пешмон кардам. Онҳо дар шаҳри Красноярски Русия сохтумончӣ буданд. Корфармо барои 4 нафар бояд 320 000 рубл мепардохт, аммо каме бештар аз 30 000 рубл гирифтанду халос. Абдураҳмон Розиқов чун бо гузашти 3 моҳ аз бақияи пул дарак нашуд, бо 3 ҳамроҳаш ба Тоҷикистон баргашт. Ҳамон дуруни подвал да фишор меоварданд. Хай, дига мо имконият надорем, ягон ҷо равем, пул надорем, ки мисол ба шаҳр равем, ба ягон ҷо дига равем. Ягон имконият надоштем. Мо 3 моҳ шуда омадмона, намедонем, ки дар ки ҷо муроҷиат кунем. Ҳамина. Шаҳобиддин Қурбонов яке аз дигар ҳамроҳони Абдураҳмон аст, ки ба хотири нагирифтани ҳаққи кораш асабиву бемор баргашта, ҳоло табобат мегирад. Гӯё ки пули ҳамун раҳпули ма кор накардам, раҳпуле ки меомадагӣ мерафтагӣ ма кор кардагӣ не. Як бугу бугу кардем, хай ҳами шапидан шапошап мондагӣ буд. Қатиман лишна, қати ози ошмон ошон, қатиман лишна хеле кардагӣ. Ҳамун бачае ки мана бурдагӣ ҳам Дилшод Назаров. Шаҳобиддин мегӯяд, рӯзе корфармояш ба хонаи ӯ омада таҳдидаш кардааст, ба ҳеҷ ваҷҳ аз ӯ маблағ напурсанд, вагарна ба додгоҳ шикоят мебарад. Тун бира дар суд битем, худо гуфта, шумо суда тиед, муроҷиат кунед, ман бирам гав занам. Ҳамута гирифта рафт. Дилшод Назаров, нафаре ки ба гуфтаи ҳамсӯҳбатони мо онҳоро ба Русия бурда маошашонро напардохтааст, дар як тамоси телефонӣ ба Радиои Озодӣ ин иддаоҳоро рад кард. Ма факт доказат дорам, письмо навистагӣ, печатҳо ҳамаш ҳаста. Ҳама қарздоран, ҳама одамо дар пеши ҳар якта меомад, дафтари ручкаи ҳисобкитоб кардагиам, нол нол буровардагиам. Ин миёнравҳо, ки бо номи бригадир маъмуланд, асосан бо кордиҳандаҳо музокира намуда, аз номи муҳоҷирон шартнома мебанданд. Бо худи коргарон бошанд, аҳдҳои лафзӣ доранд, ки бештар вақт бар зарари онҳо анҷом меёбад. Мақомот мегӯянд, дар соли 2017 бар асоси аризаи 340 муҳоҷири корӣ дар Русия 34 миллион рубли русии дастмузди муҳоҷирони кории тоҷикро баргардониданд. Ҳоло меравем ба Покистон, ки дар он ҷо баъди ҷустуҷӯи дуҳафтаина қотили эҳтимолии Зайнаб Ансорӣ 8-соларо боздошт карданд. Фарди муттаҳам ба таҷовуз ва қатли чандин кӯдаки ноболиғи дигар муттаҳам мешавад. Пайвандон ва сокинони вилояти Панҷоб баъди пайдо кардани ҷасади Зайнаб пулисро бо он айбдор мекарданд, ки агар қотилони кӯдаконро сари вақт ҷазо медоданд, шумораи қурбониён зиёд намешуд. Тоҳири Сафар ин мавзӯъро пайгирӣ кард. Имрӯз дар ҷараёни нишасти кумита ман талаб кардам, ки муттаҳамро дар пеши чашми одамон ба дор овезанд. Талаби падари Зайнаб Ансорӣ, духтараки 7-солаи покистонӣ, ки рӯзи 9 январ ҷасадашро дар партоб пайдо карданд. Ӯ баъди мулоқот бо афсарони пулис суҳбат кард, ки рӯзи 23 январ гуфтанд, муттаҳам ба қатли Зайнаб дастгир шуд. Аз ӯ Имрон Алӣ ном бурданд, ки 24 сол доштааст ва ба гуфтаи пулис чанд кӯдакро таҷовуз карда куштааст. Мо ин дарандаро баъди таҳқиқи ДНКи 1150 нафар пайдо кардем. ДНКи ӯ ба осоре, ки аз ҷои ҷиноят ёфтем, 100% мувофиқат кард. Ӯро бо истифода аз дурӯғсанҷ бозпурсӣ кардем, ки рост мегӯяд ё дурӯғ. Қатли бераҳмонаи Зайнаб мардуми Покистон ва бахусус вилояти Панҷобро ба хашм овард ва сабаби тазоҳуроти хушунатомез шуд. Мардум мегуфтанд, пулис барои пайдо кардани ҷинояткор кӯшиш намекунад. Марҳилаи аввали тафтишот такмил шуд. Марҳилаи дуввум ҷазо додани ин даранда аст. Ман ғаму андӯҳи Ҳоҷӣ Соҳиб, падари Зайнабро мефаҳмам. Агар ман будам, мехостам ин дарандаро дар бозор дар пеши мардум ба дор овезанд, вале ман муттаҳи қонун ҳастам ва қонун ҷазоро муқаррар мекунад. Мисли Зайнаб дар 2 соли ахир дар Панҷоб 12 кӯдакро таҷовуз карда куштанд. Муфаттишон мегуфтанд, дар бадани аксари қурбониён захмҳои шабеҳ буд: осори нафасгир кардан, сӯхтагӣ ва захми теғ. Бармегардем ба Тоҷикистон. Раиси нави вилояти Суғд дар рӯзи дуюми кориаш аз калонтарин бозори ин вилоят дидан кард ва дастур дод, ки нархи гӯшт арзон карда шавад. Дар пайравӣ ба ташаббуси Раҷаббой Аҳмадзода раҳбарони ноҳияҳои вилояти Суғд низ аз тоҷирон поин бурдани қимати гӯштро тақозо намуданд. То куҷо баъди ин дастурҳо нарху наво дар бозорҳо тағйир ёфт, дар гузориши навбатӣ тамошо мекунем. Ба бозори панҷшанбеи Хуҷанд бештар барои харидани гӯшти арзон меоянд. Як ҳафта пеш раиси тозаинтихоби вилоят дастур дод, дар бозорҳо нархи гӯштро поин бубаранд. Супориш дода рафтам, арзонтар кунед, лекин мол қимат олӣ. Ҳамин нарх биям мол 35 сом биям мол тӯғӣ намебиёд. Гӯшт муҳимтарин маҳсулоти сабади истеъмолии мардум аст. Дастури поин овардани нархи он сокинони шаҳри Хуҷандро хушҳол кард, аммо ин супориш ба нархи гӯшт таъсире нагузоштааст. Назари харидорон ба роҳи дастуру супориш ба танзим даровардани нархи гӯшт дар бозор яксон нест. Бархе ин иқдомро дуруст медонанд, бархе ба иҷрои доимии он шубҳа мекунанд. Арзон шудан гумон. Барои чӣ? Барои чӣ? Ҳама чӣ қимат. Тоҷироне ҳам ки ба дастури раиси вилоят нархи гӯшти говро аз 35 ба 33 сомонӣ поин овардаанд, ба дер поидани ин нарх шубҳа доранд. Ем қимат, соҳибои молам ема гов арзон наметиҳад бозор бояд нигоҳ кунед, нигоҳ кунед. Ҳоло ин маълум не нархи мехем. Барномаро идома медиҳем. Мақомоти Тоҷикистон ба хотири ҳифзи суннати нигоҳубини волидони дармонда ҷазоро барои фарзандони бемасъулият сахттар кард. Зеро масъулони хонаи пиронсолон мегӯянд, дар солҳои ахир ин муассисаҳо пур аз занону мардонест, ки фарзандонашон аз нигоҳубини онҳо даст кашидаанд. Маскунони солхӯрдаи ин марказҳо низ то ба охир ба шафқати фарзандони бемеҳрашон умед мебанданд, ки шояд рӯзе ба суроғашон меоянд. Ҳамкорони мо аз Настоящее время мегӯянд, сахттар шудани ҷазо аллакай бархе аз чунин фарзандонро ба истилоҳ бедор кардааст. Қифоя Рауфова 80 сола аст. 8 моҳ пеш ҳамроҳи шавҳараш дучори садамаи нақлиётӣ шуд. Шавҳараш ҷон дод, даст ва пои чапи Қифоя шикаст. Фарзанд надорад, аммо шавҳараш як духтар дошт. Духтарандар нахост аз Қифояи бемор муроқибат кунад ва ӯро ба хонаи пиронсолон супорид. Гуфт ки кӯдакҳои ёш дорам, гуфт келинам кӯдакҳои ёш дорам. Ана келинам ҳама келинам. Рӯзи зимистон гуфт ман хонаам ба квартири шинонагӣ шумои бурда нигоҳ кардан наметавонам. Баъд ман чикор кунам, ноилоҷ шудам, розӣ шудам. Бовар дорад, ки ҳатман ба хонааш бармегардад, зеро ба ӯ ваъда доданд, ки сиҳат шуд бо худ мебаранд. Ҳар нафари дуввум дар хонаи пиронсолони Батош дар шаҳри Турсунзода бекасанд. Боқимондаро пайвандон монда рафтаанд. Солхӯрдаҳо аз наздиконашон гиламанд нестанд, вале мехоҳанд аз аҳволашон хабар бигиранд. Ба ин пирону маёбоне ки дар ин муассиса зиндагонӣ мекунанд, тамоми шароити хонагӣ фароҳам оварда шудааст. Онҳо аз ягон чизе танқисӣ намекашанд. Танҳо ба онҳо дидори наздикони худ намерасаду бас аст. Сарқонуни Тоҷикистон фарзандонро барои нигоҳубини волидайни пир муваззаф кардааст. Ахиран қонунгузорон ҷазоро барои онҳое ки аз ин масъулият сар мепечанд сахттар карданд. Акнун ба онҳо то 3 соли зиндон таҳдид мекунад. Наздикони бисёре аз ин пиронсолон ё дар муҳоҷирати кориянд ва ё аз Тоҷикистон рафтаанд. Баъди ҷанги шаҳрвандӣ дар солҳои аввал маскунони хонаҳои пиронсолон русзабонҳо буданд. Фарзандони онҳо ба Русия рафтанду волидонашонро дар Тоҷикистон фаромӯш карданд. Ҳоло нисфи кӯҳансолони ин муассисаҳо мардуми таҳҷоиянд. Дар муассисаи мо зиёда аз 50% бошандагон тоҷикон мебошанд ва тақрибан 40%-ро халқи мардуми рус ва боқимондаро дигар миллатҳо дар бар мегиранд. Аммо даҳҳо солхӯрдаҳои дигар дар Тоҷикистон берун аз муассисаҳои марказ ба сар мебаранд ва дар танҳоӣ барои зинда монданашон кӯшиш мекунанд. Онҳо дар кӯчаҳо ба талбандагӣ машғуланд ва бо нафақаи ночиз зиндагӣ доранд. Омори чунин мӯйсафедон мавҷуд нест. Ва барои дарёфти ахбори аз инам бештар шуморо ба вебсайти Радиои Озодӣ даъват мекунем. Дар саҳифаи Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Одноклассник ва Инстаграм ҳам хабару гузоришҳои моро меёбед. Наворҳо дар Озодӣ видео канали мо дар Ютуб гузошта шудааст. Ташаккур барои бо мо будан ва то барномаи фардо. Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.